дуруд сомиёни азиз, пешниҳоди шумо аудиоспектакл аз рӯи асари одатҳои шаҳрии ҷумъа қуддус дар иҷрои ҳунармандони театри давлатии драмаи мусиқӣ ба номи Туҳфа Фозиловаи шаҳри Конибодом. умедворам дар қисматҳои гузашта шумо моро ҳамроҳӣ кардед ва инак ба қисмати шашум мегузарем. ҳуҷраи кории Каврак. салом. не ин хел намешавад. кани ман чӣ хел ёд дода будам? салом Каврак Камолович. хайр, ақлан ҳамин хел. духтари бечораро азоб надиҳед. азоб не, Каврак Камолович. мо тарбия мекунем. одатҳои шаҳриро ёд медиҳем. салом, бо иҷоза дастатонро бибӯсам. чаро ин қадар ноз мекунӣ, а? ту духтарак аз маданият қафо мондаӣ. одатҳои шаҳриро намедонӣ ки дар шаҳр ҳангоми вохӯрӣ мардҳои наҷиб дасти хонумҳои наҷибро мебӯсанд. фаҳмидӣ? ҳа, маро бубахшед. ҳеҷ қисса не. ана ин гапи дигар. ҳасан, раҳмат ба ту. акнун аз пои корат шав. хуб, ман рафтам. бо ҳар хел рафтори хунук дилашро наранҷон. дили раис бисёр нозук. хайр, хуш бошед. хайр ҳасан, хайр. бубахшед, шумо пеш аз ин дар куҷо кор мекардед? дар ҳеҷ ҷо. мактаби миёнаро нав тамом кардам. хеле хуб, хеле хуб. ҳасан ба шумо хеш мешавад? акаи Ҳасан? Не, вай шиноси тағоям. як бор дар қишлоқи мо пеши тағоям омада буд. дар ҳамон ҷо якдигарро дида будем. ана ба шаҳр барои имтиҳонсупорӣ омадаму тасодуфан дар кӯча дучор шудем. хеле хуб, хеле хуб. дохил шудед? не, аз комиссия нагузаштам. парво накунед духтар, парво накунед. имсол ки нашуд, соли оянда ҳатман мешавад. медонед, барои хондан модарам тамоман розӣ набуданд. акнун ки дохил шуда натавонистам, бо кадом рӯй ба қишлоқ баргаштанамро ҳам намедонам. қариб буд ки худкушӣ кунам. шумо чиҳо мегӯед? хайрат акаи Ҳасан ҳамин ҷо буданд. маро тасалло дода ором карданд. ягон зарра ғам нахӯред. акнун мо ҳам ғамхоратон. чӣ орзуе дошта бошед, беи бо гуфтан гиред. раҳмат. дилатонро баста гиред. соли оянда худо хоҳад, ман худам шуморо ба институт дохил мекунам. раҳмати калон. аз ҳамин рӯ сар карда шумо аъзои ҳақиқии коллективи мо. шуморо табрик мекунам. Каврак дасти бодомро фишурда аз пешонияш бусидан мехоҳад. ин ҳам одати шаҳрӣ азизам. марди наҷибе ки бо духтари наҷибе вохӯрдаасту дар як корхона ҳамроҳ кор мекунад, ҳатман аз пешонааш мебусад. чӣ, шумо инро наметонед? не. пас донед, дар шаҳр қоида ҳамин хел. фаҳмо? ҳа, фаҳмо. ана ҳамин хел. умуман аз Ҳасан тамоми одатҳои шаҳриро пурсида гиред. фаҳмо? акаи Каврак, корҳо хуб. аз болои тамоми биноҳои тарқишдор назоратро ҷорӣ кардам. хеле хуб, хеле хуб. хуш, котиба чӣ хел? маъқул? бениҳоят. акнун худат ӯро бо тартиби кор шинос мекунӣ. бо ҷони дил раис. акнун ана ин пулро гирӯ. якҷоя рафта либоси нав харед. раҳмат раис, ман худам дорам. не, ташвиш накаш. Каврак Камолович, ман шумо ба рад кардан ҳақ надоред. ин фармон. сони ғамхорӣ дар ҳаққи коргарони идора вазифаи аввалини мо. шуд, тамом. дигар ҷои гап нест. хуш бошед. рафтем. ҳасан ва бодом мераванд. баробари ғоиб шудани онҳо Каврак хеле орому роҳат худро ба мулоим курсӣ мепартояд. аҷаб кайфиятие. салом Каврак Камолович. ҳоло ҳам дар ҳамин ҷое? як умр дар ҳамин ҷо хоҳам монд. гумон доштам ки ақаллан кабинетро иваз мекунед. ҳоҷат нест. аз рӯи вай мис сигарета гирифтаде? чӣ? сигарет. марҳамат карда худатон гиред. ман барои иҷрои ин вазифаи бошараф назди шумо наомадам. барои дигар кор ту барои ман умуман дар кор нестӣ. шумо чиҳо мегӯед? рав аз ин ҷо, рав. Каврак Камолович,
мастед ё ҳушёр? ҳам маст ҳам ҳушёр. чӣ гап дорӣ рустам? гапатро гӯй. ба мо имрӯз ғишт наовардан. боз чӣ? аз ранги ваъдагӣ ҳам дарак нест. ҳар чӣ шудааст? коргарон бекор, план ҳам ба ин аҳвол буд намешавад охир, мефаҳмед? ба ту чӣ? чӣ хел ба ман чӣ? он нағз медонед ки танҳо дар шаҳри мо плани сохтмони муассисаҳои бачагона иҷро мешавад. медонам ва аз ин ҳатто ифтихор ҳам дорам. инро ҳам медонед ки бо вуҷуди ин мо аз миқдори зарурӣ камтар боғша месозем ва дар ҳукумати шаҳр аллакай 11,000 ариза хоб рафтааст. 11,000 ва миқдорашон рӯз то рӯз меафзояд. ба ман чӣ? охир ин 11,000 ариза, 11,000 ҷуфт дасти корӣ, охир ин чандин фабрика одам. ба ту чӣ? ман коргарам. бароям аз мустаҳкамӣ иқтидори ватанам муҳимтар чизе нест. барои ин мо бояд хизмат кунем. хизмат кардан гир. ёдат бахайр. барои ҳамин ба ман ғишт диҳед, ранг диҳед, шиферу тахта диҳед. нест. то ҳамин вақт буд ку? буд, лекин акнун нест. бо савол дорӣ? як одам гуфт ки аз анбор ба номи бригадаи ман масолеҳ гирифтам. аввалаш ин тӯҳмат. сони дар шаҳр бригадирҳои зӯр бо зӯри худ кори бригадаро пеш мебаранд. сеюм ба ту ки ҳақ дод ки бо ман бо овози баланд гап занӣ. чорум, ҳозир корам бисёру шунидани ҳар хел ҳарфҳои бекориро вақташ не. фаҳмидӣ? акнун ба ту ҷавоб. каврак аз китфи рустам сабук дошта аз кабинет мебарорад. каврак камолович, худатонро эҳтиром кунед мегӯям. каврак камолович. бармегардад, сари миз мешинад ва занги телефон. алло, алло, лабай. каврак камолович, корҳо нағз? нағз мешад. имрӯз бо санги калон мезанем. дераш пас аз 2 соат ман наздатон бо сари баланду қиссаи хамзада ҳозир мешавам. 2 соати дигар тоқат кунед. тамом. барори кор воқеан дағалӣ накун. беҳтара шиор партофта гапи ширин гуфта амал кун. ин беҳтарин одати шаҳрӣ аст. инро ман медонам ако. амал кунед ҷонам, амал кунед. хуб, саломат бошед. каврак ҳамаи коғазҳои болои мизро аз назар гузаронида истодааст. дар ин ҳолат бодом дар сару либоси нав дар даст коғазҳо медарояд. салом каврак камолович, ана ҳамаашро машинка кардам. ҳамаашро? ҳа? бисёр нағз. ҳамчун нишони эҳтиром биёед як буса аз лабатон гирам. не каврак камолович, шумо чӣ кор мекунед? ту боз рафтори маро нафаҳмидӣ? дар шаҳр ҳамчун нишони миннатдорӣ мардҳо аз лабони занҳои наҷиб мебусанд. ту кай ба инҳо одат мекунӣ? охир каврак камолович, ин хеле душвор. ҳеҷ гап не. ҳамааш хуб мешавад. ана ин ҳуҷҷатҳоро бинед? ҳамин хел чоп кунам мешавад? агар нуқсон дошта бошад гӯед. шумо ҳамаашро чоп кардед? ин хеле зиёд аст ку. монда нашудед? не. кани як dastoни нозукатонро бинам. аҳамият надиҳед. Кани нишон диҳед. не ҳеҷ гап нашудааст каврак камолович. ягон чиз нашудааст ку. гап аз ин зиёд намешавад. фармони аввалини ман ҳамин. дигар аз ин сахт меҳнат намекунед. худатонро эҳтиёт кунед. агар бори дигар такрор шавад виговор мегиред. каврак ба бодом ишора мекунад ки телефонро ҷавоб диҳад. лабай? бодомҷон, ман нестам. он кас дар объектҳо. трубкаро партоед. хайр, шуморо диданашон беҳад зарур будааст. кори аз вай муҳимтар ҳам ҳаст. ба овози акаи ҳасанбой монанд буд. вай ҳасанбой он тараф истад. ҳозир ба гӯшам ба ғайр аз овози шумо овози булбул ҳам намефорад. вале ким чӣ хел муаммодор гап зад? ҳар вақта бар ин не. ҳасан як умр барои мо муаммо. хай каврак камолович, ман рафтам. истед? шумо ба куҷо? ман равам, бевақт шуд. не. шумо имрӯз
аз ҳад зиёд кор кардед, монда шудед. не ҳеҷ гап не. ман ҳа шумо монда шудед. ман инро аз чашмонатон ҳис мекунам. акнун коре мекунем ки мондагиатонро ҳис накунед. ҳозир ягон чиз фикр карда мебаред. дар воқеъ як бозии аҷиб ҳаст. бозӣ? бозии шаҳрӣ. бо ин рӯймолча чашмони яке ҳамонро мебандем ва ӯ бо чашмони баста шахси дуюмро мекобад. ҳамин ки ёфта дошт, чашми ӯро мебандем. ин чӣ хел мешавад? охир ана биё, бо ин рӯймолча чашмони туро бандам аввал. ва барои маро ёфтан ман қарсак мезанам. ана ин тавр. вой ҳама ҷо торик. боз афтида намонам. не мо шуморо афтида намемонем. ман дар инҷо бодом. ана ман дар инҷо. ана доштам. ана мо таслим. акнун рӯймолчаро ба чашмони ман мебандем. кани биё, ёрдам кун ба ман. биё. ана кани шумо дар куҷо? манамам дар ин тараф. маро ҷоед. фақат шумо нагурезед. фаҳмидед? нагурезед. кани шумо? манаман дар ин тараф. маро ҷоед. не ин ҳиллатон намешавад. чашматонро накушоед. узр ҷони ширин, узр. хуб, ман дар инҷо. дар овоза кот садқа. бодом дар ҳамин ҳолат чапғалак дода назди тиреза омада ба берун менигарад. хурсандона оҳиста ба як тараф гузаштанӣ мешавад, барои он ки касе аз поин омада истодааст. фикр карда ба куҷое паридед? сабуктар. боз пойҳоятон дард накунад. баъд аз чанд лаҳза бодом қаламеро гирифта ба гӯшаи муқобили ҳуҷра мепартояд ва бесадо аз кабинети корӣ берун мешавад. аз ду сар ман шуморо дофта мегирам. ба кабинет рустам ва бодом ҳамроҳ ворид мешаванд. куку. ман дар ин тараф. оҳ дар овоза кат садқа. булбулаки ширин. ана ба даст афтидиед. каврак бо чашмони баста рустамро дар оғӯш мегирад. рустам, ту дар инҷа чӣ кор мекунӣ? поини қисми шашум. сомиёни азиз, шумо аудиоспектаклро аз рӯи пьесаи одатҳои шаҳрии ҷумъа қуддус шунидед ки соли 1985 навишта шудааст. пешниҳод дар доираи лоиҳаи шаҳре дар театр ё театре дар шаҳр бо дастгирии дафтари швейтсарӣ оид ба ҳамкорӣ дар тоҷикистон ва ҳамкории Кандефем амалӣ мешавад.